салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо бошад шуморо бо тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. Шараф баъд аз гузарондани субор дар Алтайскрай акнун бо як омодагии хуб бармегардад. Шараф Давлатмуродов рекордаш 18-3-1 бо варзишгари швейтсариягӣ Ясубей Эномото ки рекордаш 21-12-0 мебошад, 12 сентябр дар вазни миёна барои камарбанди қаҳрамонӣ Open FC дар шаҳри Самара вомехӯранд. мо бошад ба варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов танҳо ғолибиятро орзу мекунем ва умедворем ки қаҳрамони ин созмон мегардад. Дастин Порье ба Конор Макгрегор фишор овард. то муҳорибат 10 рӯзи дигар монад, аммо варзишгарон хомӯшанд ва касе чизе намегӯяд. Аммо имрӯз вазъият каме дигаргун шуд. Дастин хост худро ба ёд биёрад ва як поси бениҳоят аҷибро гузошт ки биёед якҷоя гӯш мекунем. 10 июл ман тасмим гирифтам ки боз Конорро дар ҷояш шинонам. ҳама пули ҷаҳонро доштан мумкин аст, аммо бо онҳо мардиеро ки дар ман ҳаст харидан наметавонед. ҳама мухлисони ман ва мухлисони варзиш медонанд ки вақте Дастин Порье меҷангад, тамоми қувва ба ӯ ворид мешавад. ман шахсе хатарнок ҳастам. дар имкониятҳои аввал зарарамро мерасонам. ман бесаброна мубориза бо Конорро интизорам. дасти ман боз ҳам боло хоҳад шуд ва ман барои камарбанди чемпионӣ дубора мубориза хоҳам бурд, навиштааст Дастин. дар ҳақиқат ҳам ғолиби ин трилогия барои камарбанди қаҳрамонӣ бар зидди Чарлз Оливера мубориза мебарад ва ки маҳз мубориза хоҳад бурд, мо инро ба зудӣ хоҳем фаҳмид. шахсан ман мехоҳам ки як муборизаи ростқавлона ва аз ҳама муҳим зебоеро бубинам ва ба фикри шумо кӣ пирӯз мешавад? дар комментария ҳатман фикртона нависед. хайр дӯстон.